раҷаббой аҳмадзода раиси вилояти суғд рӯзи 6 феврал дар нишасти матбуотӣ ба масъалаи бебандуборӣ дар гузаргоҳҳои марзии тоҷикистон бо ӯзбекистон изҳори назар кард. вай гуфт ки аз мушкили ронандагони нақлиёти боркаш огоҳ аст ва якҷо бо сохторҳои марбута дар сарҳад мулоқот доир кардааст. ба воситаи вазорати корҳои хориҷӣ ба сафири фавқулоддаи мо дар ҷумҳурии Ӯзбекистон Абҷалол Раҳмонзода биромӣ комиссия ки омадан сарҳадда вохӯрӣ кардан проблемаҳое ки буд ба вазорати нақлиёт баромаданд ки ҳамин проблемаҳо оянда ғайринақдӣ карда шавад ки ҳамин ронандаҳо азоб накашанд аз ширкатҳо ки ин ширкатҳое ки ҳамин гуфти шумо болед ҳамин дарзонро имрӯз дастрас мекунанд баъзе ҳолатҳои ғайриқонунӣ ҳам ошкор шудааст. вазорати нақлиёт аллакай оиди мисли корбарӣ карда истодааст. аҳмадзода афзуд ки ҳамчунин ба раиси комиссияи байниҳукуматӣ бо ӯзбекистон сарвазири тоҷикистон Қоҳир Расулзода низ муроҷиат кардааст ва ба зудӣ мушкили ронандагони боркашро ҳал хоҳад кард. масъала сари он аст ки садҳо мошини борбар дар гузаргоҳи Фотиҳобод Ойбек чандин рӯз дар сарҳади Тоҷикистон бо Ӯзбекистон ҷамъ шуданд. ронандагон ҳафтаи гузашта дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтанд ки аксари онҳо бо нишони эътироз аз идомаи сафар худдорӣ карданд. сабаб гарон шудани рухсатнома ё иҷозаи гузаштан ба он сӯи марз аст. ронандагон мегӯянд санадро вазорати нақлиёт медиҳад, вале ин мақомот то ба ҳол вазъиятро шарҳ намедиҳад. ронандаҳо мегӯянд ҳар дафъа бо миёнаравии ширкатҳо рухсатномаи якдафаинаи даромадан ба ҳудуди Ӯзбекистонро мехариданд. дар соли нав ба гуфтаи онҳо рухсатнома камчин ва нархаш гарон шуд. мо ба умеде будем ки ҳамин соли нав дазволи нав мебурод ҳама ба умеде буд ки бо сал арзонӣ мешавад мерем гуфта лекин баръакс зиёд шуда арзон не. проблеми якуми мо ба ҳамин дазволи ӯзбекӣ ки вақте ки мо $60 мегирифтем пештар ҳозир ина гирифтан $120 $30 карданд. ба гуфтаи ронандагон аксари онҳо аз 3 то 14 рӯз боз дар ин ҷо истодаанд. мегӯянд муроҷиатҳояшон барои поин овардани нархи рухсатнома натиҷа надод. дар тоҷикистон тақрибан ба воситаи 13 гузаргоҳ ба Ӯзбекистон гузаштан мумкин аст. гузаргоҳҳои Фотиҳобод Ойбек дар ноҳияи Масҷоҳ ҷойгир буда яке аз гузаргоҳҳои асосӣ миёни вилояти суғди Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ба шумор меравад.